салом алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз 20 марти соли 2021 мебошад. ҳамаи шуморо бо фарорасии иди наврӯз табрик мекунам ва ман ба шумо нишон медиҳам чӣ хел мо ангур шинонда истодаем. ин ангури ҳамон маникюр фингер аст, дарозиаш 2 метр аст. мо мана бинед чуқуриро кандем, чуқури 60 ба 60 кандем. ман салакак дертар кардам наворро. бардор, ина бардор маҳмудҷон. таги анамо токро мебинед, ҳамонҷа 50 ба 50 порӯи сӯхтаги сиёҳ аст ва боз амофос аст. амофос аст. амофосро, порӯро, хокро аралаш карда мондем. акнун решаро мемонем ва боз ба болои вай хоке ки порӯи кӯҳна дорад ва амофос дорад мерезем. сафедакош амофос аст. мерезем, анам хел решаро мепӯшонем. анхел решаро мепӯшонем ба пуррагӣ. ба пуррагӣ мепӯшонем ва баъд каме сум мезанем аз болаш ки ҳаво намонад. баъд инҷоро мо баланд мекунем барои об рехтан. баланд кунем тарафша. мана мо пӯшондем. акун об мерезем. на кам аз 2 сатил. ҳозир ин об тамом равад, боз об мерезем. мана ин дарахтро мо ба замин мепартоем. да замин партоша. да замин мепартоем ки ин реша навки кушондаги ҳастем, обдавонияш осон шаваду баркунияш то дуртар равад. лекин қоида бигӯем, агар аз ҳамин замин 1 2 3 4 буғум мемонем, мебурем ки ин аз нав амал кунад, агар беҳтар аст. ин аз нав амал кунад беҳтар аст. 4 буғум монда буред, хубтар аст. баъд тобистон якташро мебандед ба чӯйлоб мебурореду. мана ин чӯйлоб 3-4 таи дигарашро канда мепартоед. хай ҳозир мо ҳам шинондем истад. баъд мебурем. албатта хай набошам дар ҳанамиҷа мо мебурем. беҳдрес одамо бисёр ҳамин чӯйлобӣ гуфта калонша мегиранд, бисёрашро хушк мекунанд, наметавонанд карда парвариш. ана ҳамдиёрони азиз, мо токро шинондем. акнун об рехтем 2 сатил. дигар то охири баҳор бороно боридан мегирад, ин нам намепарад, об наметием. дарахт ки дароз буд, мана хел дар замин партофтем. ман оянда мебурам, шумо набуред. агар дар замин ҳатман партоед ки ин дар рӯи замин дуртар барг мекунад, яъне ки аз бехи замин неҳу аз дуртар барг мекунад ва шумо баъд бардошта мебандед. ани хел ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед.